Ассалому алайкум, тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. влоги имрӯзаморо аз омода кардани субҳона сар мекунем. имрӯз рӯзи истироҳатӣ аст, фарзандон ҳамаш дар хона аст ва ман барояшон субҳона омода карда истодаам. барои онҳое ки нав ба канали мо пайваст шуданд, каме маълумот медиҳам дар бораи каналамон, дар бораи оиламон. дӯстони азиз, аввалан ҳамаатонро хушомадед мегӯям. ман модари 8 фарзанд ҳастам ва канали мо ҳам рӯзномаи модари 8 фарзанд ном дорад. ба хотири он ин гуна ном кардем ки рӯзҳои мо чӣ гуна сипарӣ мешавад. ҳаёти фарзандони ман ҳамашро мо навор карда дар ҳамин канал барои шумоён пешкаш кардагӣ ҳастем. аз ҳамаатон миннатдор ҳастам барои комментарияҳоятон духтаро, барои дастгириятон. дастгирии шумо пешравии канали мо аст, духтарои азиз. занҳои азиз, ин ҷо шуморо ба кор ба ширкати Атомӣ, ба командаи духтарони ман даъват менамоям. ширкати Атомӣ дорои маҳсулотҳои хубу аълост. баъди номнавис шудан шумо метавонед кор кунед, командаи худро созед ё ки барои хонатон, барои оилатон маҳсулотҳои беҳтаринро харидорӣ кунед. аз ҳама муҳимаш ҳамин аст ки баъди номнавис шудан вақте ки шумо харидорӣ мекунед, бал мекунед, балҳои шумо намесӯзанд. балҳоро ҷамъ мекунед ва метавонед даромади хубро ба даст оред. барои номнавис шудан ва ё кор кардан, барои маҳсулотро дастрас кардан метавонед ба рақамҳои рӯи экран нависед. маълумоти пурраро медиҳанд. ин ҷо бошад, духтарони азиз, як намуд печении болаззат омода мекунем. печениро як хоҳараки мо аз Тоҷикистон ҳастанд, меҳмонӣ омаданд ва барои фарзандони ман тайёр мекунанд ва ман хоҳиш кардам ки барои шумо навор кунам. ба мо 1 кило тақрибан творог лозим аст, 1 пачка разрыхлитель, 2 дона тухм ва 1 упаковка равғани сливочный. шакар, намак ва камтар орд илова мекунему хамира мешӯрем, баъд дар яхдон мемонем. 1 соат пас печениҳоро формировать мекунем. инҷо чун ҳар вақта настинкаи ман видеооператор аст. ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار. چی خیلی که گفتم دخترها، با یخدان میمونیم و 1 ساعت پس نمیخیل تنوب کرده печениҳоро формировать мекунем. ва чӣ хеле ки мебинед, формочка кати анамихел гул мекунем ва баъдан ҳамин гула мепечонем. дар дохили гул шакар мемонем. дар тафдон пас аз 20 дақиқа духтаро ана ҳамихел печениҳои болаззат тайёр мешавад. духтарои азиз, инҷо пудинаҳоя чиндем, шуштем. ҳозир майда мекунем, барои зимистон тайёр мекунем. инҷо як қисмаша михел дар даруни контейнер мондам барои чой. баъд дигароша майда мекунем. духтарои азиз, инҷа мантуҳои мо омода шуд. ба мо иштиҳои таом ба шумо нест, агар хӯрок истеъмол карда истода бошед. биёед духтаро, мантуи пудинагӣ. инҷо бошад, бо уборка ва гулшинонӣ машғул ҳастем. гулҳое ки соли гузашта намихел бисёр баромадагӣ буд, яъне тухмаш аз худаш зиёд мешавад. ман гирифта ба дигар ҷой мекӯчонам духтаро. водичку лиза. Маша, ты к бабушке идешь? Лиз, воды неси. Вот она здесь, канистра. Вот вода. Давай, наливай. Ей уже понравилось. Полностью. Наливай, наливай.
Все, все. Хусейн, что в шортах вышел? Хусейн, иди оденься. В шортах вышел. Хусейн, рафта комбинзонды пуш. Комбинзон пуш рафта. Тез. Эти красивее, чем те, да? Те какие-то вот, ну я думаю, у тебя тоже будут. Те нормально. белые, ой, такой А, не да, сейчас, скорее. Это из бабушки. Сегодня красиво будем. духтаро имрӯз рӯзи уборкаи агарод. Ана кабудиҳои ман. Ина як 10 рӯз пеш коридагӣ будам. гуфтагӣ будед ки сафед чӯ сафед намекунед. Ин дег худаш ҳамин хел сиёҳ деги чӯ яъни ҳамин хел худаш сиёҳ. Нав гирифтаги мо ваям ҳамин хел сиёҳ буд. يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر لما تذل روحك قل يا ربي يا معز فإذا بك تنهى وتأمر كريم لما يغفر لما يكسر قلبك قل يا ربي يا جبار Хорошо. Майля, пойдем, давай. Саламат будет. Давай, я тоже присяду сюда, да? Дай мне его, дай мне, дай мне. Опа! Туда нельзя. Иди, смотри. Одну только? Три. У меня тут жук. Да. Пап. ана ҳамин хел духтаро оши мо қариб омода шуд. Оба камтар бисёртар рехтам. Биринҷаш мулоимтар омад. духтарои азиз, ош камтар мулоим омадагӣ. хайр всё равно оши алови болаззат мешавад. Там резиновые тапочки свои нет. Если там слишком надулся, да? И надулся, но чуть воды много налили. На камере этого не видно, что он пухлый. Это быстро бабушке отнесешь, да? Дастархана нет? А, ну я не принесла. Ну, вот так вот.
духтарои азиз, биёед якҷоя ош мехӯрем. Оши алобӣ ба мо иштиҳои таом, ба шумо низ агар хӯрок истеъмол карда истода бошед.